ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. Нашри навбатии барномаи иттилоотии Пайғом манзури шумост. дар оғоз шуморо бо қарори шӯрои уламои маркази исломии ҷумҳурии Тоҷикистон шинос менамоям. дар асоси қарори маҷлиси шӯрои уламои маркази исломии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 11 июни соли 2024 таҳти рақами 5 мувофиқи ҳисоби илмӣ оид ба рӯъяти ҳилол Иди Саиди Қурбон дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 16 июн фаро мерасад. вақти баргузории намози Иди Қурбон соати 6 субҳ муайян шудааст. имом-хатибон вазифадор шуданд ки дар маъвизахонӣ таваҷҷӯҳи мардумро ба масъалаи расонидани кӯмаки моддӣ ба ятимону бепарасторон, ниёзмандон, танзими идгардаги кӯдакон ва зери назорат қарор додани онҳо, инчунин пешгирии исрофкорӣ дар рӯзи ид ва сарфҳои сариштакорӣ ҷалб намоянд. барномаро идома медиҳем. мусоидат намудан барои сокинони деҳаи Дурдаст як самти муҳими фаъолияти мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ба шумор меравад. дар ин замина раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни бозид ба ҷамоати деҳоти Мохиён аз деҳаи Дурдасти Роғиҷ дидан намуда бо сокинон мулоқоту суҳбатҳо доир намуд ва барои ҳалли мушкилоти онҳо масъулинро вазифагузор намуд. яке аз деҳаҳои дурдаст ва зебову барои рушди сайёҳии экологӣ мувофиқ деҳаи Роғичи ҷамоати деҳоти Мохиён ба шумор меравад. зимни сафари навбатии корӣ ба ҷамоати деҳоти Мохиён раиси шаҳри Панҷакент аз ин деҳа ки дар масофаи 18 километр аз маркази ҷамоати деҳоти Мохиён дар байни кӯҳҳои Осмонбӯс ва дарёҳои пурхӯрӯш ҷойгир аст, дидан намуд. ба раиси шаҳр иттилоъ доданд ки дар ин деҳа 570 нафар зиндагӣ намуда, онҳо асосан ба чорводорӣ ва зироаткорӣ машғул мебошанд. сокинони деҳа аз ҳисоби нерӯгӯҳи обии барқии хурд бо нерӯи барқ таъмин гардида, осиёи обӣ низ фаъолият мекунад. раиси шаҳри Панҷакент аз муассисаи таълимии ин деҳа дидан намуда, бо роҳбарияти он суҳбат доир намуд ва вобаста ба таъмини муассиса бо воситаҳои зарурӣ, таъмиру таҷҳизонидани он, таъмини давомот, баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия супоришҳои мушаххас дод. мавриди зикр аст ки деҳаи Роғич дар саргаҳи дарёи Мохиён қарор дошта, воқеан манзараҳои зебову дилангез, сабзу хуррам ва барои рушди сайёҳӣ аз ҷумла сайёҳати экологӣ имкониятҳои табииро доро мебошад.
раиси шаҳри панҷакент ба роҳбарияти ҷамоати деҳоти моғиён, роҳбарони воҳидҳои сохтории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дастур дод ки барои беҳтар намудани фаъолияти соҳавии муассисаҳои хеш, ташкили инфрасохторҳои зарурӣ дар самти рушди сайёҳӣ ва дигар масъалаҳои ба беҳдошти сатҳи зиндагии мардуми деҳаи Роғич дастуру супоришҳои мушаххас дод. дар ҷараёни ин боздид ба 10 нафар маъюбони деҳа кӯмакҳои моддӣ дастрас карда шуд. раиси шаҳри панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо сокинони деҳаи Роғич мулоқоти ошкоро доир намуда, онҳоро ба истифодаи оқилонаи обу замин, боигариҳои табиӣ, рушди чорводорӣ, баланд бардоштани сатҳи дониши фарзандон, омода намудани мутахассисони зарурӣ аз ҳисоби ҷавонони деҳа ва дигар ниёзмандиҳои онҳо андешаву мулоҳизоти хешро баён кард ва дар татбиқи масъалаҳои баррасӣ шуда масъулин вазифадор шуданд. гузориши Сабрина Акрамова ва Шаҳбоз Қурбонов. бо мақсади беҳтар намудани таъмини оби полезӣ, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти пойгоҳи обкашии Нилуфар шинос гардид ва ба масъулин дастур дод ки бояд дар мавсими гармои тобистон тамоми имкониятҳоро барои пурра обшор намудани заминҳои кишт ва бохо равона созанд. дар ҷамоати деҳоти Чинор раиси шаҳри Панҷакент аз пойгоҳи обкашии Нилуфар-1 дидан намуд. тавассути ин пойгоҳи обкашӣ ки қисми киштзори хоҷагиҳои деҳқонӣ ва шахсии ҷамоати деҳоти Саразм обёрӣ карда мешавад, баъди таъмиру таҷдиди ҳаракатдиҳандаҳо ва канали обрасон мавриди истифода қарор дода шуд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба масъулини идораи беҳдошти замин ва обёрии ҳавзаи дарёи Зарафшон дастур дод ки дар ҳамкорӣ бо хоҷагиҳои деҳқонӣ барои кори муназзами ин пойгоҳи обкашӣ тадбирҳои амалӣ андешанд. қайд гардид ки айни замон дар ҳамаи ҷамоатҳои деҳоти шаҳри Панҷакент кишти баҳорӣ идома дорад ва барои ҳосили хуб гирифтани кишоварзон оби полезӣ бояд таъмин бошад. идомаи барнома зимни бозидекорӣ аз ҷамоати деҳоти Саразм раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бештар ба масъалаҳои соҳаи кишоварзӣ аз ҷумла кишти картошка, ҷамъоварии ҳосил, вусъати корҳои ободониву созандагӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама суханрониҳояшон пайваста таъкид менамоянд ки ҳар оила бояд дусола маводи ғизоиро таъмин намояд ва аз заминҳои назди ҳавлигӣ самаранок истифода бурда шавад. сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент бо ҷонибдорӣ аз суханрониҳову таъкидҳои пешвои муаззами миллат бо аҳли оилаашон меҳнат карда дар заминҳои наздиҳавлигиашон намудҳои сабзавоти гуногунро кишт намуда аз он ҳосили фаровон ба даст меоранд. аз ҷумла сокинони ҷамоати деҳоти Саразми шаҳри Панҷакент дар заминҳои наздиҳавлигиашон картошкаи барвақтӣ кишт намуда аллакай ҳосили хуб ба даст оварданд ва онро ба бозор бароварданд ва дар ҳосили дуюм дигар намуди сабзавотро кишт карданд. ҳамчунин сокинони ин ҷамоат дар қисмати дигари ҳавлияшон боғбунёд намуда аз ҳосили он оилаашонро таъмин менамоянд ва боқимондаашро ба бозор ҳам мебароранд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ба сокинон барои пайравӣ аз иқдомҳои пешвои муаззами миллат ва саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқаворӣ изҳори миннатдорӣ баён намуд. дар идомаи боздид аз ҷамоати деҳоти Саразм раиси шаҳри Панҷакент дар деҳаи соҳибназар яке аз занҳои фаъол собиқадори меҳнат Хосият Суюшеваро аёдат намуд. зимни дидорбинӣ ба собиқадори меҳнат барои саҳмгузорӣ дар рушди кишоварзӣ, тарбияи фарзандон, роҳнамоӣ барои истифодаи босамари замини наздиҳавлигӣ миннатдорӣ баён карда шуда, тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим гардид. дар идомаи боздид аз ҷамоати деҳоти Саразм раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолияти гармхонаи замонавии хоҷагии деҳқонии бародарон шинос гардид.
соҳибкор маҳмуд бойалиев иттилоъ дод ки бо бунёди 5 гармхонаи нав масоҳати онҳо ба 1 гектар расонида шуда ҳосили бодирингу помидор ба бозор бароварда мешавад. инҷо ниҳолҳои кӯчатиро низ худашон омода мекунанд. раиси шаҳри Панҷакент бо ҷонибдорӣ аз иқдоми соҳибкор барои минбаъд низ хуб ба роҳ мондани фаъолият, зиёд кардани ҳаҷми маҳсулот ва ободу зебо гардонидани атрофи иншооти мазкур дастур дод. гузориши Сабрина Акрам ва Баша Аббос Қурбонов. дар шаҳри босонияи Панҷакент барои истироҳату фароғати шаҳрвандон ва меҳмонон муассисаҳои хӯроки умумӣ фаъолияти хешро беҳтар менамоянд ки ин андешаҳо дар ҷараёни шиносои раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо яке аз қаҳвахонаҳои замонавӣ таъкид гардид. бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри бостонии Панҷакент корҳои ободонӣ бо созандагӣ бо вусъат идома дорад. дар маркази шаҳри Панҷакент дар мавзеи тиришкова қаҳвахонаи замонавӣ пас аз таъмиру таҷдид ба фаъолият оғоз намуда ба меҳмонону сокинон ва сайёҳон хизмат мерасонад ва бо ба истифода қарор додани ин қаҳвахона 7 нафар бо ҷойи корӣ таъмин гардиданд. раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолияти ин қаҳвахона шинос гардида изҳор дошт ки макон барои истироҳату истеъмоли ғизо барои ҳам сокинон ва ҳам меҳмонону сайёҳон хеле ҷойи хубу хуш аст. ба роҳбарияти қаҳвахона барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонӣ ба мизоҷон ва васеъ кардани ҷойҳои нишаст маслиҳатҳо дода шуд. мулоқоти навбатии прокурори шаҳри Панҷакент бо ҳайати гурӯҳи таблиғотӣ бо роҳбарон, фаъолон ва сокинони ҷамоати деҳотӣ Халифа Ҳасан баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. мулоқоти навбатии гурӯҳи таблиғотӣ ва рӯзи қабули сайёри прокурори шаҳри Панҷакент мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода бо роҳбарон, фаъолон ва сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент баргузор гардид. дар оғози мулоқот прокурори шаҳри Панҷакент мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода аз сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан дар бораи баъзе масъалаҳои ҳалталаб пурсон гардид. онҳо ба прокурори шаҳр иттилоъ доданд ки барои беҳтар намудани сифати таъмиру ободонии роҳҳо, таъмини оби полизӣ, ободонии баъзи деҳаҳо ва дигар масъалаҳо мусоидати мақомоти дастдор зарур аст. дар ин мулоқот намояндагони роҳбарияти ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ба як қатор саволу дархостҳои шаҳрвандон ҷавобҳои мушаххас доданд ва изҳор доштанд ки барои ҳалли ин масъалаҳо ва ислоҳи камбудиҳо чораҳои зарурӣ меандешанд. дар мулоқот ба масъалаи истифодаи оқилонаи замин ва ҳамзамон зиёд намудани кишти картошка, баландбардоштани масъулияти роҳбарияти ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, аҳли зиё ва фаъолон дар масъалаи саҳм гузоштан дар соли 2024 ки соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидааст, дар назди онҳо вазифаҳои мушаххас гузошта шуд. таъкид гардид ки ба ифтихори 30-мин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мо бояд барои баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон аз тамоми имкониятҳо истифода барем, зеро дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрвандон ҳамаи қонунҳои амалкунанда аз ҷумла қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти тарбияи кӯдак ки ба он тағйиру иловаҳо ворид карда шуд, ҳамзамон аз равандҳои пешгирии шомилшавии шаҳрвандон, хоса ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистӣ ва
террористӣ, дур будан аз сару либоси бегона, дӯст доштани ватан, ифтихор аз ин кишвари соҳиби истиқлол ва дигар масъалаҳо таъкид гардид. муовини раиси шаҳр Эркин Хушбахтзода ба сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан муроҷиат намуд, ки онҳо бояд барои боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинони ин ҷамоати ба шаҳр наздик, фароҳам овардани шароитҳои мусоид барои баландбардоштани ҳосилнокӣ аз заминҳо, таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзӣ фаровон ва арзон, ҷаҳду талош ва таҷрибаҳои хешро ҷорӣ созанд. дар хотимаи ин мулоқот ба сокинони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан дастур дода шуд, ки онҳо бояд ҳамеша барои пешрафти ҷомеа, аз ҷумла ободу зебо, сабзу хуррам ва боз ҳам ба мардуми шаҳру деҳоти Панҷакен ва кишвар муаррифӣ намудани ин ҷамоати калонтарини шаҳри бостониамон ҳиссагузор бошанд. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. бахшида ба эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ, мулоқоти намояндагони шӯъбаи минтақавӣ, раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон бо ҳайати устодони коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент баргузор гардид. бахшида ба эълон шудани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ семинар-машварат доир гардид. нахуст директори коллеҷ Маҳмадмурод Сафаров меҳмононро ба ин боргоҳи илму маърифат хушомадед гуфта, доир ба баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ибрози андеша кард. ӯ изҳор дошт, ки дар паёми навбати хеш пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии кишвар роҷеъ ба баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, таъмини қонуният ва адолати судӣ, тарбия намудани кадрҳои кордону поквиҷдон, беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии кишвар, ҷалб намудан ба китобу китобхонӣ, бархӯрдор шудани донишомӯзон аз илмҳои муосир, донистани забонҳои хориҷӣ ва монанди инҳоро баён доштанд. мавсуф иброз намуд, ки эълон намудани соли маърифати ҳуқуқӣ ҳар як шахсро вазифадор месозад, ки дар боло бурдани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ новобаст аз сину сол, яъне аз давраи кӯдакӣ сар карда то бузург саҳмгузор бошанд. риояи ҳатмии қонун пеш аз ҳама меъёрҳои Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро мо бояд саҳмгузор бошем. нозири калон оиди муқовимат ба коррупсияи шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатхоҷа Назарзода оид ба эълон намудани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ пешгирии ҳодисаи номатлуби коррупсионӣ ибрози андеша кард. нахуст ӯ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ, ки тамоми самтҳои асосии ҳаёти ҷамъиятӣ рушди соҳаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, сиёсӣ ва маънавии ҷумҳуриро мавриди таҳлилу таҳқиқи ҳамаҷониба қарор дода шудааст, андешаҳои худро баён намуд. мавсуф гуфт, баландбардории сатҳи тарбия ва маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон кори ҳамоҳангии тамоми сохторҳои давлатӣ ва дигар бахшҳои ҷомеаро низ тақозо мекунад. меҳмони дигари семинар-машварат мудири шӯъбаи корбозанон ва оилаи назди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Ҳамзира Замонова буд. ӯ қайд намуд, ки яке аз ҳадафҳои маърифати ҳуқуқӣ ин бо усулу равишҳои нав ба аҳолӣ расонидани донишҳои ҳуқуқӣ, мазмуну моҳияти он ва бо ин восита баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон равона шудааст. ҳамчунин дар рафти семинар-машварат якчанд устодони коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент баромад карда нуктаҳои асосии паёми пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба таври васеъ шарҳ дода изҳор доштанд, ки мо омӯзгоронро зарур аст, ки бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ дар ҷараёни таълиму тарбия баҳри ташаккули маърифати ҳуқуқии донишҷӯён кӯшиш намоем ва бо ин восита дар раванди бунёду ташаккули ҷомеаи пешрафта ва адолатпарвар саҳми кӯчаки худро гузошта бошем. дар бораи арафа ва рӯзи иди қурбон хабарнигорони мо бо сархатиби масҷиди ҷомеаи марказии шаҳри Панҷакент Муҳаммад Амин Ғафуров ҳамсӯҳбат шуданд, ки барномаи муфассалро пас аз анҷоми барномаи иттилоотии пайғом манзуратон мегардонем.
бинандагони гиромӣ ҳоло бошад ба як эълон таваҷҷӯҳ намоед. муроҷиатномаи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Панҷакент ба кулли шаҳрвандони шаҳру деҳот. ҳамаи шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакентро бо фарорасии Иди Қурбон табрику таҳният менамоем. ба шумо тансиятиву хонаводӣ таманно дорем. ҳамзамон ба маълумоти шумо ҳамдиёрони азиз мерасонем ки бо фарорасидани Иди Қурбон аҳолӣ ба забҳи чорво машғул шуда қисман истеъмол менамоянд ва қисман ба беморхонаҳо ва дигар ҷойҳо медиҳанд. бо мақсади пешгирӣ намудан ва роҳ надодани ҳодисаҳои заҳролудшавӣ ва гирифторӣ ба бемориҳои сироятӣ аз ҳамаи шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакент эҳтиромона хоҳиш менамоем ки забҳи чорво, истеъмол ва тақсимоти гӯшт бе иҷозати духтурони байторӣ сурат нагирад. боқӣ саломату сарбаланд бошед. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.